давлати сафориён. дар асрҳои 9 ва 10 ба мисоли асрҳои пешина ҳукуматдорон барои муҳофизати сарҳадоти худ аз кӯчманчиёни ғоратгар дастаҳои мусаллаҳ ташкил мекарданд, ки онҳо дастаҳои алоҳидаро ташкил менамуд. ин гуна дастаҳоро дастаҳои ғозиён, яъне муборизони дин мегуфтанд. ин гурӯҳҳои мусаллаҳ аз кишоварзон, ҳунармандон ва тоифаҳои бесарпаноҳ иборат буд. касби асосии ғозиёни номбурда танҳо ҷанг буд. дар охирҳои асри нӯ гурӯҳи ғозиён дар хуросону сиистон тадриҷан тавонманд шуданд. дар миёни онҳо бародарон яъқуб ибни лайс ва амр ибни лайс буданд, ки онҳо аз чеҳраҳои шинохтаи ғозиён ба ҳисоб мерафтанд. асосгузори ин хонадон яъқуб ибни лайс буд. онҳо то расидан ба қудрати сиёсӣ ба мисли падарашон сафорӣ мекарданд, яъне мисгарӣ мекарданд. аз ҳамин ҷост ки ин хонадонро сафориён мегӯянд. дастаҳои мусаллаҳи яъқуб ибни лайс рӯз то рӯз меафзуд. яъқуб ибни лайс аз ин қувваҳо хуб истифода бурда, соли 861 маркази Сиистон шаҳри Зарангро фатҳ намуда ҳокими онро сарнагун намуд. вай дар 10 соли оянда тавонист ки Кобул, Синд, Форс ва Кирмонро тасарруф намояд. халифа Муътамид 870-892 ба яъқуб ибни лайс ҳокимии Балх ва Тахҳорро супорид. халифаҳои аббосӣ ба ҳамин восита мехостанд ки тоҳириён ва сафориён ду хонадони тоҷикро миёни ҳам ҷанг андозанд ва онҳоро заиф намоянд. лекин хонадони сафориён ба хилофати аббосиён бовар надоштанд. яъқуб ибни лайс солҳои 862-864 ду маротиба ҷангида вилояти Бустро ишғол намуд. вай соли 867 бо лашкари худ роҳии Хуросон гардида чанд манотиқи онро ишғол намуд. яъқуб ибни лайс соли 873 маркази тоҳириён шаҳри Нишопурро ишғол намуда охирин намояндаи хонадони тоҳириро Муҳаммад ибни Тоҳирро сарнагун намуд. ин кори яъқуб қаҳру ғазаби халифаро овард. соли 874 халифаи Аббосӣ аз ноилоҷӣ Хуросон, Табаристон, Гургон ва Райро ба ихтиёри яъқуб ибни лайс спорид. ҷавонпаҳлавони тоҷик яъқуб ибни лайс мехост ки аббосиёнро аз тахт сарнагун намояд ва ҳамин буд ки вай соли 876 ба Бағдод лашкар кашид. халифаи Аббосӣ бо роҳи фиреб садди обро вайрон намуда лашкариони яъқубро ғарқ намуда ҷони худро халос намуд. яъқуб ибни лайс шахси хоксор буд ва дабдабаи дарборро дӯст намедошт. яъқуб ибни лайс дар аввал 2-3 ҳазор сарбоз дошт ва дар солҳои 874-875 ӯ метавонист ки то 15 000 нафарро ба ҷанг дарорад. ҷаҳонпаҳлавони тоҷик яъқуб ибни лайс дар ниҳоят соли
аз олам чашм пӯшид. баъд аз марги яъқуб ибни лайс бародараш амр ба сари қудрат омад, вале ӯ бо халифаи аббосӣ роҳи дӯстиро пеш гирифт. амр ибни лайс ҳар сол ба халифаи аббосӣ 20 миллион дирам хироҷ медод. ин дӯстии онҳо дер давом накард. халифа макру фиребро пеш гирифта ба муқобили амр ибни лайс исмоили сомониро фиристод. дар ин ҷанг амр асир афтод. исмоили сомонӣ ноилоҷ амрро ба бағдод равон намуд. ин давлат дар соли 903 мелодӣ расман аз миён рафт.